бародаро, як бори дигар шумо дар канали барори кор қарор дорем. Бачаҳако, мо барои чӣ мошинҳоро сёнка мекунем? Ба хотире ки бовари шумо дар мо зиёдтар шава ва бидонем ки реална мо ҳамин кора кардан метонем. Как всегда бо мегӯм бачаҳако, 50 000 рубл миёрем одамети. Агар ту дар мошин дар кора мехоҳӣ дар шаҳри Санкт-Петербург таксӣ мезанӣ ё фарқ надорад ягон шавермахона дорӣ ву мошин гирифтанат қинай, просто 50 000 аввал миёрем одамети ва мошини мехостагита номша мегӯй ё худат мекоҳӣ миёй, мо тура ҳавая мегирем метием. Хай нами ака рахича мепурсем, чанд ҳазор доди ака? 50 000 мети ака, просто мо ту дар мошин миёвем. Хай у форда сиёнкаша бовари дорум ки бисёриё диден одамое ки подписатсия кардаген. Ҳозир ака бо хундаи Соляриса шумо да нишон метия. Ҳама падагаоруай, ҳама қонунияй, нотариус қатӣ, шуморо ягон кас фан намекуна. Ман ҳаминҷа рости гап мехоҳам тоҷико соҳиби любой чӣ шаванд, любой намуди мошин ранги акай баха навхали мерс гирам пушти вай дая мерсай ба худо ман худам гирифтагиам, мақсад худам гирифтагиам ва медонам ки ягон дуруғ пуруғ нестай. Хайна охи кор мекунӣ, да як сол аренда намети ҳар рӯза, сума даҳаи мошин мети, соҳиби мошин мешавӣ. Панои аъло бачаҳако, если чо номеро поён дай барои падкулчат кардани Яндекс ва Ситимобил мо шуморо ҳам падкулчат мекунем. Зинда бошӣ, саломат бош академ. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. 1 shot, 2 shots, you're gonna get some more. 5 shots, 6 shots, you're gonna hit the floor. 9 shots, 10 shots, you never wanted more. I'm supposed to be your boyfriend, but it's a chore. Why you fucking rude? I know you wanna make